салому алейкум бародаро. Ана имрӯз як навор мекунем барои стаканчико. Касе ки дар стаканчико дар кор ҳастанд, марҳамат мода алоқа буроен. Так, касе ки территория Панҷакенда, доставкаш бепул. Панҷакенд, именно Панҷакенда чанд кай ки дар кор бошад, алоқа буроен бародаро, дастрас мекунем. Ана ми стаканчико даже решошон кунаш баромадагӣ онхе бақватан. Стаканчикои бақват тайёр шудагӣ шинондан ба уже ҳамин рӯз насиб кунад, ахирон рӯзи ҳамин ҳафта ба яъне ки борунай, баъди борони уже сар мекунем шинондана. Территория Панҷакенд, ана ми стаканчико тайёр шудагӣ ҳастанд. Касе ки дар корай, алоқа буроем бародаро.